ген овозом со чӣ гап шуда бошад телефони мана бо ку як бор нависонен дар комментария нависонен овоз омад ана шид нависонда. хоб як бор дига салом ба ҳама дӯсто ва бародарое ки тоза дар шабакаи мо пайваст шудан, эфири мо дар омаден тамошо дорен лаҳзаҳомора. аз аввали эфир хеле гап задам, и овози ман гум шуда гибда ман намедонистам, нав дар комментария нависонданд ки овозот нест, ба фаҳмидам. хоб як бор дига салом мерасонам ба ҳаматон ва гапҳои гуфтагима як бор дига такрор мекунам. бисёре аз бародарон мепурсиданд ки исмоил дар Тоҷикистон чӣ кор кардӣ, чӣ кору борда машғулӣ. хоб мақсад кору борум ки аниқ шудагӣ набуд, қоил намешудам, намегуфтам тон дар чӣ кору боро машғулам. ана кору Тоҷикистон оғоз кардагимона бисёриётон аллакай навора диден, фаҳмиден ки дар чӣ борае. хоб тиҷорати гулу дарахт машғул шудагем дар Тоҷикистон. дарахтҳои сояафкан, ороишӣ ва гулҳои мавсимӣ, гулҳои ҳамеша сабз. салом исмоил, овозот наомад, чӣ ҳол дорӣ, хуб ҳастӣ? меша алҳамдулилло бародаро, бародарое ки нав овозома фаҳмидестен, саломат бошед ҳаматон. қори Шарофиддин, салом алейкум бародари азиз. хоб дар Тоҷикистон як бизнеси нав кушодагем, кора нав сар кардем. пеш ин кора ман мекардам бародарои азиз, даври донишҷӯимда. ман худам аз милли факултаи биология ихтисосум дендролог буд карагем, дарахтшинос яъне, ва мувофиқи ҳамин соҳаи худам гуфти ҳамун гапо дар Тоҷикистон тиҷорати худма кушодам. фақат дастгирии шумо лозим аст дар ҳамин. кадом ёру рафиқетона ки медонен, мешиносен дар Тоҷикистон будагиёра, хабаршон расонен. кадоме дар гулҳои ороишӣ, гулҳои мавсимӣ лозим боша, дар рақамҳои ватсапи мо занг зананд. хоб ё ин ки омада аз ҳамин кунанд. хоб умедворам ки дастгирӣ мекунед моро. салом алейкум. чӣ ба равшан бой дод? равшан бой дод ай командаи равшан? рости гап тамошо накардам. дига футбол тамошо намекунам. ҳамин як рӯз тамошо салом алейкум. мағз нест. интернет дори сози хуби дар хуби тенҷӣ. бародарое ки салом нависондестем, ва алейкум бар салом. занем бародаро як себорӣ, ҳамин чизиктон себорӣ рӯи экранот телефонтон дазанен. ҳама каса 40 нафар 55 нафаре ки дар эфирен, як бор дар рӯи экран ҳамин занен. себорӣ чорборӣ дар рӯи экранотон занен. кадометон ки хеле намеша, болоро нигоҳ кунед, се кнопка, ҳамун се кнопка дадроен, ҷиқен додаги ҳамун лайк ҳамунен, одам бисёр меша. фақат як функсия дорад, одам бисёр меша эфир дад. эфир топ да мерава. салом, салом, интернету навз. ва алейкум бар салом Нуралӣ. мешава алҳамдулилло. овоз чӣ хел нест? овозом ҳастай? айби телефони хитай бародар ба фикрам. овоз нест. овозом бояд боша, созай овозом.
овозом омада сай. Чӣ ба имрӯзи хел шида саи эфир? Овоз нест гуфта шидиян. Бародар ами айби телефони хитай ба фикр мея борам телефонта проверка кун. И эфир нашид, и эфир чотан падвадид кард. Я овоз нест меган, я мечаспӣ меган. Чӣ хеле шида сай, хеле шида сай. Хоб. Рубл паст шид. О, рубл хамидай. Сайфиддин, салом алейкум. 100% 100% озод. Ҳама каса як ами чилик қати 3 бори 4 бори ами хе чилик тонқати задан гирем. Эфир як топ дарава, одам бисёр шава. Овоз ҳаст. Саломат бошен ака. Мегум ку дар Тоҷикистон лак ман твой беҳад гизалаи бадай. Марҳамат кунен равен қуртобхонаи Исмоил Тоҷик, шаҳри Санкт-Петербург, метро Приморский, Железноводский 68. Ана ҳама вақт кор мекунад. Аз соати 9 то соати 11-12 шаба кор мекунад. Я одам нависонда салом алейкум, сози тенҷи хубӣ мешава. Алҳамдулиллоҳ, раҳмат, сози тенҷи хуб. Бародарое ки салом нависондесен, як бор ҷавоби ҳаматона мегардонам. Во алейкум. Ман мисол вақти гавзанида ҷавоб додан наметавонам нашавен. Бо иншааллоҳ бои қа мегзара бо ҳаматона ҷавоб мегардонам. барои ҳамин дастгирӣ шумо дар кора ҳам видеора дуроен я лайк монен, я падилитса кунен, я комментариҳои хуб нависонен. дастгирӣ хоҳару бародарои ранҷуру бемор ҳастем. Сози хуби депорти дига намебиёй. Не, депорт нестам бародарои азиз. ҳуҷҷатҳом ҳама соза, депорт нестам. Ҳамин хел Тоҷикистонда мехоҳам тиҷоратҳои худро сартиям. Ана оста ҳамин сибиё мегум. Вазъияти Россия безеб шида сай. Як диюмаши мин задай. Барои ҳамин оста мегум Тоҷикистонда кушом бизнесома. Ака чӣ бизнес кушодӣ? Дарахт, гулфурӯшӣ, дарахтфурӯшӣ. Кадометон дарахт, гул лозим боша, ана нависонен. Иншааллоҳ ки чӣ намуд дарахте ки лозим бошатона ҳаст, дорем дар Тоҷикистон. Исмоилҷон, Додарҷон, ҷон бихӯрумта. Ман як зан аз як деҳаи Данғара мегум дар ҳавлим об биёрам, шароит надорам, ёрдам намекунӣ, 3000 мешавад. Ай киҷо об ё ки чоҳ мекунӣ мебурорӣ. Ҳаста ширкатҳое ҳастанд ки об мебуроранд. Агар ки рақамҳои ватсапи мана дошта бошӣ, нависон дар ватсапи ман нависон. Гуфти ҳамун гапҳо занон мекунем, навбатда мемонанда бепул об мегзаронанд хонанда. Мақсад ки ҳамин хел машғуланд. Я не ки барои я мекунам, ҳам худат соҳиби об мешӣ, ҳам ҳамсояҳот, ҳам гуфти ӯ гапҳо хеш таборад. ҳамун гирду банода чанд касе ки ҳасте соҳиби об мешен. Агар ки ватсапи мана дошта бошӣ, нағз надошта бошӣ, видеои мана дуро дар ҳамунҷа бини як рақами ватсап нависондагим номери тоҷикия.
анавай ватсапи хидмай даам ватсапи хидм зан пагоҳ не ки зан ҳози занг назан да вақти прямой эфир мечаспи ака не ман тон дар ҷои бесвяза салом исмоил брат чо кади аз ноҳияи темошен данғарара кадом деҳаши апа салом алейкум бародаро ҳама каса эфира я лайк бунен эфира лайк бунен топ дарава нигоҳ кунен қариб 100 одам меша неки лайкотон вообще нест медроян одамо медроян мебураям барои чӣ барои наме дитса мекуна паҳн мекуна дигода ҳами функсияро иҷро мекуна тамом ай деҳаи тоҷмаҳал намедонам деҳаи тоҷмаҳалаш дар киҷо боша намедонам ҳатман дар номерои ватсапи ман нависон пагоҳ иншоалло суҳбат мекунем дар бораи гузарондани об хушомадем салом алейкум ва алейкум ассалом бародаро диден ҳамун видеои мана диден дар тоҷикистон чӣ кору борда машғулам ҳамун видеоро диден ма бір рафтам хиёл кардӣ нигинаҳи ма бір гинахи нафаҳмидам чӣ нависонда чӣ гуфтесаи салом аз номи шерои ҳисор мардуми ҳисори бостон зинда бошен саломат бошен бениҳоят дӯстои қадрдон дорем аз тарафи ҳамин ҳисори шодмон чандин бародар рафиқ дорум ҳамунҷа як ҳамкурс дорум аз ҳамо шӯробнев аз ижданов юсупов бобоҷон бениҳоят дӯсти наздик дӯсти сахт будем қатиш вале ҳамин мушкилиҳои зиндагӣ сабаб шудану дошта боша соз боша тен боша намедонам як вақт директори мактаби ҳамо ижданов шуда буд деҳа пеши ижданов мегуфтанд салом аз номи бачаҳои мастчои кӯҳӣ мардуми мастчои кӯҳӣ зинда бошен иҷа як обан бор дорем 3000 шилинг мехарем насос худмон мегузаронем фаҳмо нависон дар ватсапи ман пага нависон 3000 шилинг мехарена 3000 метр бошед қариб 3 километр меша салом айвай ова буро гуфтум ку ҳамун видеода номерои телефоном ҳаста номерои ватсапи хидмаям вай салом алейкум исмоил бародар аз лиҷак аз номи ҳоҷӣ салом саломат бошӣ ҳоҷӣ аз лиҷак зинда бошӣ акаҷон рӯзи гапзан рӯзи чӣ гап занам бародар салом аз оренбург мчс мастчоҳӣ мардуми ванҷ зинда бошен бародарои ванҷ саломат кори хубу неки бо ранги колия нашӣ кадом кори хуб меген ҳамун дарахтфурӯшимона
کجان روزی گپ زن روزی رو هم گپ میزنیم انشالله. برادران 98 نفر 100 نفر در پرامو افیر شدگین ولی همون لایک نمیگذارین. برای چی؟ افیر پدید میبینن میبینن. سلام علیکم اکا ناو در آمدم. چی گپای برادرای میدونین به فکرم میگذرونیم در کارت. نه من این پول ندارم 3000 سومون یک یا برو در کارت شما گذرونده نمیتونم اپا. چی کاری نوای برات 1,000,000 دارم میگم یگم دیویژن پر رای برو کردم. دستگیری کنیم برادر دستگیری شما را نگاریم. میگن депортацият کردن مس قپیدن تا نام تبا عبدالرحمن مونده تهمت روی راست کرده سیای الله نمیترسی. سلام علیکم و علیکم بر سلام نویسنده سلام اسماعیل ما مهمانی میاییم پیش تو گوسپند میکشی. نه اکو گوسپند نمیتونم نگم دهن خودت میکنی مخی. من گوسپند بز گو خیلی رفتسته بود ندارم. هستم برادر اکلا و همتون جواب هستم شما تو گپو ناو نویستی آخی من ناو نویستی میگی الگ نمیگردونی. سلام از شنبه نویسنده یک کفاش سراز در نویسنده که الگ نمیگین میگم برادر به همو اسمس من در بروی اول. خب رحمت جان تشریف زاده خوش اومدی. رحمت جان تشریف زاده سلامت باشی بچه اکای تشریف زاده باشی اومده بودی کارخانه هم آدمی آواز هست. بله بله آواز هست. چی ایقا امی آدما میترسن ای دیپورت آخی دوزخ نمیرای وطن خودت میرای توبه. نه من دیپورت نکردیانا که الحمدلله من نه دیپورت کرگن نه ویزا محکمه هیچی. پروستا در تاجیکستان میگم کم کم کروما سر کنم در تاجیکستان وای کنم. اسماعیل باشی سلامت زنده باشین شما هم سیویاز و سوسته ای آخای برادر در تاجیکستان قرار دارم امی قای سیویازال شکر کنی من ایدرنی یا دیها ایدرنی یا گفتی او گپا تایی که سورای افیر کردستم در دری خانه باشتگیم تیم بولی. سلام علیکم و علیکم با سلام علی شیر اسلام ساز خوبی برادر. من در مسکو برآمد شما را تماشا میکردیم غریبی را حس نمیکردیم. زنده باشین برادر سلامت باشین هزار رحمت. ای بچه های نوسیبیرس مردمی نوسیبیرس زنده باشین چه حال دارین مردمی نوسیبیرس. سلام از نورآباد نویسنده سین کمسمالابادی پشینه زنده باشین. از نورآباد یک همکورس دارم نعمت شد باز در روسیه در ایرکوتسک یک به حد بچه خوبه معلم هم کار کرده چند سال دامو نورآباد معلم کار کرده. من خواهر اکنه زنده باشین خواهر اپا چی به دیر دیر میکنی آخی برادر سیویاز نیست کارو برد در تاجیکستان وقت نمیشه که تیز تیز افیر کنیم. حالی با همین هم کوشش میکنم بیگا پس بیگا پس افیر کرده استم که در همو چند تا افیر شد میکنم ولی که اکر نمیشه و هر روز پدریاد افیر کرده و
мисол вайкини Тоҷикистон да хитон медони нархи мегабайт қиматай. Я эфир мекунӣ, як маҳшар мегабайта мехӯра. Иҷа Россия нестай бесплатна боша, интернети бепул гуфтигӯ гапҳо шинум 24 саат гап занам. Иҷа эфир мекунӣ, нигоҳ мекунӣ ки бисёр нашава ки кадом бародарое ки дар шаҳри Сакароб, Қурултоб, Ош, Ошои Гизала кор мекунад, ҳамаш ҳаст. Исмоил Тоҷик, Тоҷикистон як бизнеси дарахт шудагим. Ака мисол мегум ҳамиҷа кор кунам наравам. Додарҷон хитам комбизуаторро навор мекунӣ, агар бикунӣ ранги ёдгор 2000 мегирӣ. Не, ман бародаро аз ягон кас пул намегирам. ҳозира пул нагирифтам барои видеои одамое ки гум шудагиянд. Барои одамои гум шудагӣ ман ягон вақт видеошонда пул гирифтам. Ман ягон рекламаи ницара, рекламаи она ширкати Замзам Умрара мекунам. Ай вай! А ино пул мегирам ҳо. Ё ки ягон одам мега ки мисол ягон канали интернет магазин дора чӣ дора, мега як рекламаш кун, ман а ино пул мегирам. Не ки ман зубор, ман зуборкушоиро 1 сол зиёд шуд бас кардагим. Ман зубор намекушом, вале пеш мекардам. Як 7-8 сол зубор кушодагим. ҳамун вақтҳо ман аз ягон кас пул нагирифтам, намегирам. даже 1 рублам наоборот бо мо ай киси худмон ана саҳми худмонро мепарфтем. ва алейкум ба ҳама чӣ гапа иҷа? Ҳам ту суҳбат рафти Ҳамзат Тошев. Суҳбат дар бораи тиҷоратҳо, дар бораи бизнесҳои дар Тоҷикистон кушодагимон. Кай мебиёед Питер? Ман иншааллоҳ мерам Питер, вале ҳоли номаълум. Номаълум рафтанам. Ман дар ҳамин Тоҷикистонам, дар ҳамин Душанбеам ҳозир ҳастам. Хоб, нависонда Питер Разборози. Ман дар шаҳри Ваҳдатам Разборчик дар Тоҷикистон медонӣ кияй Разборчик? Хоб, ака, мом саломат бошен. Исмоил братиш ба пеш. Қори Шарофиддин, саломат бошӣ ака. Саломат бошӣ. Алло, ака. Аниқ кай мебиёед? ҳоли рафтанам аниқ нест ай бародарои азиз. Ман ҳозир дар Тоҷикистон корубор каристам, рафтанам аниқ нест. Мумкин наравам мисол. Салом алейкум. Ва алейкум бассалом. Ва алейкум барсалом. Хоб. Саломат бошем. бобои Исмоил чӣ бизнес кушодӣ дар Ваҳдат? Дар Ваҳдат не, дар Душанбе, дар Тоҷикистон, дар тамоми ҷои Тоҷикистон ниҳол бизнес, дарахт бизнес. Салом одами қадима. Саломат бошӣ одами ҳозира. Ака, ягон малярчик хуб дар кор. Дар ки адамин? Дар ТЖК ака. Бале ман дар Тоҷикистон қарор дорам. Ака, сиёҳ шудем камтар. Офтоби Тоҷикистон месӯзона одамро охи. Сиёҳ нашудам, сирх шудам. Сафедак будам, сирх шудам ҳозир. Чо кади ака Питер намери дига? Мерам иншааллоҳ. Корубор охай дар Питер додарам ҳастай охи, корхонаҳом кор каристай, додарам ҳамуҷай. Марамат кунен равен бародарои азиз.
ака ягон малярчи ки хуб дар кор малярчи ки хуб дар Тоҷикистон. Салом аз Самарқанд. Зинда бошед мардуми Самарқанд. Хуш омадем ба пахши мустақими мо. 117 нафар хуш омаде ҳама каса. ман дар қишлоқ, дар ваҳдат, дар Симиганҷ. ҳам қаҷои ба маза чой ба маза хӯрдӣ ки додарҷон. Саломат бошӣ апа. Ман ҳама чиро ба маза мехӯрам. ова дар Тоҷикистон малярчи ки хуб ҳастай, не ки кор карестай. хоб устои хуб дорум. Агар ягон кори соз дошта бошӣ, ҳамин бачаҳои қишлоқи мо ҳамсинфом ёру рафиқом ҳамаш устоанд. беҳад устои хубанд. дар рақами ватсапам нависон, абъёми калон дошта бошӣ, корот калон боша, одам меёмад. Нашоти пултаӣ мултаиш гавзанон мекунем, нарх навоша гавзан. хоб қишлоқ даҳо. Маъданен метавонед черезами силка намедонам аки ту да маъқул меша намеша тамошо ку бин кор. Ваҳдата қипчоқа медонӣ додарҷон? Бале медонам, қипчоқа медонам. мо да наздикаи ҳамин ҷамоати мо да дохил мешавам. ман қишлоқи Симиганҷ дум, лекин қипчоқ да ҳамин ҷамоати Симиганҷ дохил мешава. ай мо дуртара камтараку да ҳамин ҷамоата. Ака Исмоил мошин ронда метавонӣ? Бале метавонам мошин ронда. Чӣ ба? Ака аз Симиганҷ Зулфиқорро мешиносӣ? Зулфиқоре ки дар донишгоҳи миллӣ кор мекунад ҳамояме мегӣ? Акаи Зулфиқори донишгоҳи миллӣ да кор мекунад ҳамо? Хоб агар ҳамун Зулфиқорро гӯй, вай ҳамсояй. ҳамин пеши хони моай. Гуфту гапо ҳамсояем. меҳрубон, ман чанд сол таксӣ кор кардагиам. даври маълимим да ҳам маълим будам, ҳам таксӣ кор мекардам. дарс ман медодум. рӯзои бекорим, ана рӯзои шанбеи бозор ва рӯзое ки дарсим камтар мешуд, дарсомо медодум мактаб давом, ба мебиромадам бо мошин қатӣ таксӣ мезадам. номаъруфи номероша дорӣ? Кала. Не, номероша надорам, инстаграмша дорам. Чӣ ба тенҷӣ буд? Созен хубен ака, саломатӣ созай, падар модар созанд иншалло. Алҳамдулиллоҳ созанд. Не ака устогӣ мекунад Питерда. Вай Зулфиқоре ки дар Питер устогӣ мекунад, вай аз Симиганҷ нест, вай аз Диаҳмон. таваллудуш 91. амуро мегӣ? вай аз Диаҳмон меган, ҳамин Симиганҷ да часпидаги. ай мактаби миёна да қатӣ ман якҷоӣ хондагиам. ҳамин мактаби мо да якҷоӣ хондагиам. вай як сол ай мо калона. вай 91, ай ман 92. қатӣ вай 91 қатӣ хондагиам. ҳамон Зулфиқори Питерро гӯй агар. худованд ҳамеша соз бошӣ, саломат бошӣ. меган Питерда меган. Питерда чиро меган, бародари азиз? ҳо, бале дар Питерай. дар ҳамун Питерай бародар Умар Азамов. ӯ кадом мактаби бесоҳиб буд, тура маълим мондай? Бародари азиз, ӯ мактаб бесоҳиб нестай. баъд мана чо кардай ки бо мегӣ тура маълим мондай? ман алҳамдулиллоҳ донишгоҳи миллиро хатм кардагим, дипломи олӣ дорам. тура маълим мондай? ҳамаро ранги худат фикр кардӣ. таваллуди чандӣ додарҷон? 1992 ман. 93 қатӣ 92 хондагиам. аз Симиганҷ Суҳробро мешиносӣ? Таваллудуш 1975. статехникум хондагиам. кадом солро бошад?
سهراب بسیار کدامیشه میگفته باشی. салом, ҳамун ҳайдара пеши худат нагирифтӣ? Кадом ҳайдара, бародар? салом. исмоил, ту кай мардак мешӣ? Ман алҳамдулилло мардакам, азиму физзат. буром да казатит кунам. сози хуби иншаллоҳ кадаме бародар. қатим ҷамъ накун. ту охир қурутоб мекунӣ, бовар намекунам ту муаллимӣ. Ба як мард 40 ҳунар камай, қурутоб мекунӣ гуфта кара наметавона ба. Якумаш ман қурутоб намекунам. Вай бизнеси худмай, корхонаи худмай ана вайм худам тайёр намекунам хӯрокҳоро. Ман ай дастам авқот тайёр кардан намебиёям. Ман дига Зулфиқор намешиносам, бародар. Дар Симиганҷ Зулфиқор нест дига. Бачи кияю Зулфиқор таваллуди 1978? Ман ҳамин касе Зулфиқор ном дорам, ман медонам дар Симиганҷ як Зулфиқор ай, тамом, дига нест Зулфиқор. Салом, куҷо кор даромадем? Ман бародаро дар Тоҷикистон бизнеси дарахт бизнеса кушодагиам. Кадом метавонад ки ниҳол дарахтҳои ороишӣ, ана гулҳои мавсимӣ лозим бошад, дар рақамҳои ватсапи ман занг мешинонем. Чӣ намуд дарахту чӣ намуд ҳамин гулҳои ороишие ки лозим бошад то на ҳастад. дарахтҳои аз салом алейкум Исмоил брат. Ва алейкум ассалом. Бухтар қур дибе хитӣ ё ки каналҳои фейк тай. Рости гап аки фейкҳо бисёр анози. Худут бошӣ агар чӣ ҳол дорӣ? Саломатит хубай? Ҳама тарафа хубӣ? Лекин агар каналҳои фейкит боша, хай саломат бошед. Коргар дар кора. Чӣ коргар Боева, Мунира Боева чӣ коргар дар кора? Ҳайдари Сиёра мегум да. Ҳайдари Сиё ҳамон ҳайдари дарагира мегӯхӣ. Ба худо қасам, ягон тад ранги идибек гав намезанем. Бек ҳар ка ба худаш нутқи гавзанӣ дорад, стили гавзанӣ дорад. Ман ранги идибек гав намезанам. Чӣ дагани мана тамошо кардисӣ? Гавзанӣ ман ки болуд набоша, чӣ ба тамошо мекунӣ? Ака Исмоил мара ҷураҳон биё мегӯянд Тоҷикистон, гапҳои хита чахкиним омад гав задан. Ака Исмоил ягон бор 44 чашмаи Шаҳритӯз омадагӣ? Бале, рафтагиам бародар. Фикри шумо дар бораи ин зан чист? Дар бораи кадом зан? Ай қипчоқҳо зиёданд, мешиносӣ? Не, ай қипчоқ рости гап намедонам. И дафъа точно бахта қапиди. Воҳ, кира мегуфта боша Мунира Боева? Чӣ хел бизнес сар кардӣ, бародар? Бизнеси дарахт, гул, дарахт бизнес. Аз давлати Эрон, аз давлатҳои хориҷа дарахт овардагем, гулҳои ороишӣ овардагем, ана палмаву магнолияу намуд дарахтҳои ороишӣ овардагем дохили Тоҷикистон. Ана ҳаваёро дар фурӯш гузоштагем, бизнеси дарахта кушодагем дар Тоҷикистон. Исмоил, фақат рост шабу гӯ, ту видеои Идибека дидӣ? Последниша? Бале, дидим.
салом худодай Симиганҷӣ. Бале, ман манзараи Симуганҷ. Ака мара маладес гӯй. Хайна ту маладес, ба ҳамин маладес гӯӣ, маладес бошӣ, ту маладес. Охир барои маладес шидан бояд гуфти ҳамун гапо. Статуси маладеса гирифтанд. Салом алейкум аки Исмоил, сози хуби соза хуба аки Исмоил, алҳамдулилла, мешарамад. Гаузан шаф накӯ, шафтолу тагӯ. Хешон сабабашро фаҳмон, дар Русия кам меистанд. Хешон сабабашро фаҳмон, дар Русия кам меистем. Тоҷикистон да кору бор дорум, хонам да кору бори стройка дорум. Бо ина алҳамдулилла нав як бизнеси нав кушодум. Дарахт неҳод ҳама каса дуо кунед. Омади кор ба шумо. Ака майка ин номи командаи чия баскетбол велден омад бошӣ. Салом акай Мирзо Саида мешиносед? Шикастабанд раҳмату мағфираташ кунад. Акай Мирзо Саид акам мешед. Амакбачаи радной май. Мо ака мегем, вай амакбача май. Ака мегуфтем ша. Вай мурд, ак худо раҳматаш кунад. Интернета часпидеста Исмоил. Охир Тоҷикистон инҷа бародар, ба ҳамин хотир интернет кам-кам мечаспад. Исмоил